осори ҷовидонаи табиб ва файласуфи машҳури дунё шайхураис Абуалӣ ибн Сино то имрӯз роҳнамо ва дастури фаъолияти кормандони соҳаи тандурустӣ аст. бо асарҳои гаронбаҳояш ӯ ҳамчун асосгузори тибби ҷаҳон шинохта шудааст. рамзест ки дар рӯзи мавлиди ин олими барҷастаи тоҷику форс иди касбии табибон таҷлил мегардад. пайравони Синои бузург дар шаҳри Турсунзода ин санаро бо натиҷагирӣ аз фаъолияти яксолаашон истиқбол намуданд. дар ин ҷамъ омад муовини аввали раиси шаҳри Турсунзода Парвиз Акрамзода, сардухтури беморхонаи марказии шаҳр Тоҷиддин Ятимов ва кормандони соҳа иштирок намуданд. роҳбарияти беморхонаи марказӣ ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода табибони минтақаро ба муносибати иди касбиашон табрик гуфта, таъкид доштанд ки хизматҳои арзанда ва заҳмати шабонарӯзии ворисони Сино дар ҳифзи саломатии аҳолӣ беандоза аст, зеро беҳтарин неъмат саломатӣ мебошад ва ҳифзи ин неъмати бебаҳо ки масъулияти бузург аст ба дӯши кормандони соҳа вогузор гашта соли ҷорӣ табибони олам 1737 солагӣ нобиғаи оламшумул, олим, файласуф, донишманд, классики адабияти тоҷик форс ва энциклопедисти беҳамто Абуалӣ ибн Синоро қайд мекунанд. ин амал албатта нишони эътибору ифтихори ҷомеа ба онҳоест ки баҳри ҳифзи сиҳатии мардум омодаанд ва дар ин ҷода шабонарӯз заҳмат мекашанд. ҳар як корманди соҳаи тандурустӣ, махсусан табибон, асарҳои Абуалӣ ибн Синоро китоби рӯи мизи худ медонанд. табибе нест ки дар рафи ҷевони китоби худ донишнома китобу наҷот пеш аз ҳама алқонуни фи тибро надошта бошад. маҳз асарҳои Синои бузург буд ки илми тиб медисина ном гирифт, ки маънои он мадади Сино мебошад. муаллифи алқонуни фи тиб Абуалӣ ибн Сино саломатии инсонро сарвати бебаҳо номидааст. чихели пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин мулоқот таъкид мекунад солимии миллат ки тоҷик дар сиҳати ҷомеа мебошад. дар ривоҷу равнақ ёфтани тибби назариявӣ таҷрибавӣ Абуалӣ ибн Сино ҳиссаи бузурги худро гузошта тибби ояндаро пешгӯӣ кардааст. омӯхтани заҳматҳои Сино дар таҳқиқоти тибби ҳозира аҳамияти басо бузург дорад. ӯ ҳамчун таҷрибаомӯз, ҳамчун табиб таҳсили муҳити берунаро ба бадан дарк карда аҳамияти аввалиндараҷа додааст. равнақи соҳаи тиб рукни муҳими сиёсати иҷтимоии давлати мост. иҷтимоӣ будани соҳаро сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон эълом доштааст. ин нукта дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон низ таъкид шудааст. дар айни ҳол дар соҳаи тандурустии шаҳри Турсунзода наздики 2700 нафар кормандони соҳибихтисос фаъолият доранд, ки миёни онҳо 7 нафар номзади илмҳои тиб ва 1 нафар доктори илми тиб мебошанд. ба хотири қадрдонӣ аз хизматҳои шоёнашон ба кормандони пешқадам, табибони ҷавон ва собиқадорони соҳаи тандурустӣ аз ҷониби маъмурияти беморхонаи марказӣ ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. гузориши Диловар Рашидов, Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.